санаи 27 августи соли 2019 дар арафаи таҷлил аз 28-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари ифтитоҳи коргоҳи зари тоҷик ва ҷамъияти саҳмии пӯшидаи заводи асфалту бетон, корхонаи истеҳсоли обҳои ташнашикан ва маҳсулоти машруботии Сиёма низ ба фаъолият оғоз кард. Он рӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт корхонаи истеҳсоли обҳои ташнашикан ва маҳсулоти машруботии Сиёмаро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода, бо хатти истеҳсолӣ аз наздик шинос шуданд. баъд аз 16 рӯзи фаъолияти корхонаи мазкур, бо мақсади муайян кардани ҷараёни истеҳсолот вориди корхонаи Сиёма шудем. баробари ворид шудан ба сехҳои истеҳсолӣ шоҳиди он гардидем, ки корхонаи истеҳсоли обҳои ташнашикан ва маҳсулоти машруботии Сиёма пурра фаъолият дорад. истеҳсолот дар ин корхона бо муқаррарот ва ҳаҷму сатҳи рӯзи аввали ифтитоҳаш ба роҳ монда шуда буд. дар хати мо истеҳсол мешавад оби 5 литра ва 6 литра. ҷараёни кор беҳад хуб аст. корхона ба мо беҳад ба халқи Тоҷикистон беҳад хуб шид. ҷои кориши мутахассисои беҳтарин омада ба мо дарс доданд. мо ин корҳоро аз худ кардем. ҳозир мустақилона худамон мо аз ивдаи ин корҳо мебарем. корхонаи истеҳсоли обҳои ташнашикан ва маҳсулоти машруботии Сиёма зарфҳои пластикии яккаратта истифодашавандаро аз Федератсияи Россия ва вилояти Суғд ворид мекунад. бояд гуфт, ки об барои коркард ва истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ аз дарёи Сиёма, ки дар масофаи 55 километр роҳ аз шаҳри Душанбе мавқеият дорад, тавассути нақлиёти муосири соҳавӣ, ки таркиб ва хусусиятҳои онро ҳамаҷониба нигоҳ медорад, ба корхона ворид карда мешавад. оби Сиёма аз қабати пиряхҳо сарчашма гирифта барои ҳифзи саломатӣ фоидаовар мебошад. барои таъминоти корхона бо об ва тақсимоти минбаъдаи он дар нуқтаҳои фурӯш, воситаҳои нақлиёти махсуси калонҳаҷм бо ғунҷоиши 25 тонна ва миёнаҳаҷм бо ғунҷоиши 4 тонна бо насби барчаспҳои тамғаи Сиёма харидорӣ гардидааст. оби мусаффои дарёи Сиёма баъд аз ворид кардан ба коргоҳ дар зарфҳои алоҳида зери ҳарорат ва муқаррароти талаботи стандарти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон нигоҳ дошта мешавад. ёдрас мешавем, ки корхонаи мазкур дар доираи дастуру ҳидоятҳои роҳбари давлат аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Авестогурӯҳ бунёд ёфта, имконият дорад, ки дар як сол ба ҳисоби як басти корӣ 33 миллион литр обро истеҳсол ва ба харидорон пешниҳод намояд. иншооти мазкур бо муосиртарин хатҳои истеҳсолӣ таъмин гардида, сифати ҳамаҷонибаи маҳсулоти омодашударо дастгоҳҳои насбшуда таъмин мекунанд. тибқи иттилои масъулин, технологияи насбшуда дар коргоҳ истеҳсоли ширкати маъруфи Сидели Фаронса буда, он дар асоси стандартҳои муосири байналмилалӣ ба таври автоматӣ фаъолият менамояд. муҷаҳҳазсозии корхонаи истеҳсоли обҳои ташнашикан ва маҳсулоти машруботии Сиёмаро мутахассисон аз ҷумҳуриҳои Фаронса, Италия, Лаҳистон, Чехия, Россия, Сербия, Мексика, Аргентина ва Испания анҷом доданд. Мы производим питьевую воду. дар корхонаи мо истеҳсоли обҳои хуштам, газнок, бегаз ва машрубот ба роҳ монда шудааст. маҳсулоти мо дар асоси оби мусаффои дарёи кӯҳии Сиёма истеҳсол мегардад. оби дарёи Сиёма худ хуштам буда ба ҳифзи саломатии инсон мусоидат мекунад. сифати маҳсулоти мо ҷавобгӯ ба талаботи стандартҳои дохилӣ ва хориҷӣ мебошад. Международным стандартам качества.
дар корхона диққати аввалин дараҷа ба сифати маҳсулоти истеҳсолӣ зоҳир гардида, хати истеҳсолӣ бо филтри тозакунии чорзинагӣ таъмин мебошад. Аз ҷумла барои таъмини сифати хуб ва мутобиқсозии он ба талаботи ҷории байналмилалӣ, об аз филтрҳои кварсӣ, карбонӣ, керамикӣ ва ионикунӣ гузаронида мешавад. дар ин баробар ҷиҳати таъмини бехатарии маҳсулот ва ҳифзи саломатии истеъмолкунанда, низоми азоникунанда низ дар корхонаи тозабунёд истифода бурда мешавад ки ин тадбирҳо сифати ҳамаҷонибаи маҳсулотро таъмин менамояд. бо мақсади пешниҳоди маҳсулоти аълосифат, лабораторияи муосир бо таҷҳизоти замонавӣ, бахусус муайянкунандаи зичии дараҷаи машрубот аз ширкати австриягӣ таъмин гардидааст ки дар айни замон дар ҳудуди Осиёи марказӣ қиёс надорад. барои истеҳсоли машрубот дар ин корхона айни замон спирт аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ворид карда мешавад. мо ҳозир айни ҳол фоизнокии спирт дар ҳарорати 20 градус дар аппаратураи нави замонавии итальянски НДМА ном дорад месанҷем. ҳама сифати машруботи спиртие ки тайёр мешавад дар озмоишгоҳ санҷида мешавад. госте байналмилалӣ катимо санҷида мешавад. госстандарти мо таҳқиқ кард, госте мо бурд, лабораторияи мо аккредитатсия гузаштагӣ. мо дар озмоишгоҳ таҳлил мекунем, ташхис мекунем, баъд иҷозат метиҳем, қабул мекунем. ба фаъолият оғоз намудани корхонаи мазкур имконият медиҳад ки минбаъд дар ин ҷо на танҳо маҳсулоти воридот ивазкунанда, балки ба содирот нигаронӣ шуда низ истеҳсол карда шавад. зеро ин корхона аз рӯи стандартҳои эътирофгардидаи ҷаҳонӣ фаъолияти худро роҳандозӣ кардааст. мутахассисони озмоишгоҳ мегӯянд, 9 компоненте ки дар дохили машруботи спиртӣ мавҷуд аст, бо истифода аз таҷҳизоти озмоишии замонавӣ дар муддати камтар аз 30 дақиқа мушаххас карда мешавад. дар душанбе якумин дастгоҳе ҳаст ки ҳамин ҷо дар мо ҳаст. ин намуди аппаратура тарзи кораш ҳамин дар виала мо ин виала ном дорад. дар дохил ин 5 куб спирт ё машруботи спирти арақно баъд аз перегонка кардан, буғронӣ кардан. дар таркиби арақи мо шакар ҳаст, масалан асал ҳаст. ҳамин чизо аз ва ҷудо мекунем, буғронӣ мекунем. таркиби тозаша гирифта дар виала мемонему. инҷа сӯзанаш ҳаст ва калид мекунад. сӯзан мегирад ҳамин намунаро буғронӣ карда дар инҷо дар муддати 22 дақиқа анализи мо тайёр мешавад. инҷа мо боқимондаи алдигид дар таркиби спирт ё арақ месанҷем, сивушное масло мегӯм, вая мебинем, метанол, эфирҳои сложни эфири мураккаб, онҳоро изобутил, изомилли спиртоша мебинем, аз рӯи гос ҷавобгӯ бошад. мувофиқи маълумоти масъулин, ҳангоми васлу насби таҷҳизоти хати истеҳсолӣ дар асоси қарордоди ба имзорасидаи ширкати Авестогоро ва Сидели Фаронса, мутахассисони маҳаллӣ аз курси омӯзишӣ гузашта тартиби истифодабарии технологияро пурра аз худ намуданд. мутахассисон аз давлатҳои Чехия, Германия, аз Россия омада ба мо кор кардани амин таҷҳизотро ёд доданд ва мо кор карда истодаем. мо шукрона истиқлолият мекунем, шукрона аз пешвои миллат мекунем ки чунин корхонаҳоро кушода истоданд ва мо мутахассисони ҷавон соҳиби кор ва маоши хуб гашта истодаем. хати технологии истеҳсоли маҳсулоти машруботӣ аз давлатҳои Аврупо, бахусус аз ширкатҳои машҳури Чехия ва Лаҳистон, инчунин аз Завком инжиниринги Федератсияи Россия фармоиш дода шуда, пурра васлу насб гардидааст.
дар ҳоли ҳозир дар корхонаи истеҳсоли обҳои ташнашикан ва маҳсулоти машруботи Сиёма беш аз 100 нафар мутахассисони маҳаллӣ фаъолият доранд. Машруботи дар ин корхона истеҳсолшаванда асосан барои содирот пешбинӣ шудааст, вале дар айни замон обҳои ташнашикан ва маҳсулоти машруботи Сиёма ба дукону марказҳои савдои дохили кишвар интиқол меёбад. Анборҳои ин корхона имрӯз пур аз маҳсулоти истеҳсолии Душанбешаҳр аст ва роҳбарияти корхона кӯшиш доранд низоми коргузориро тақвият дода барои содироти маҳсулот замина фароҳам оранд. маъмурияти корхонаи истеҳсолии Сиёма барои боз ҳам беҳтару хубтар кардани шароити корӣ барои кормандон ҳуҷраҳои корӣ бар ҳаво бунёд карда, онҳоро бо либоси махсуси корӣ таъмин намуданд. хотиррасон мекунем ки барои бунёди корхонаи мазкур пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 19 марти соли 2018 санги асос гузоштанд. бояд гуфт ки оби дарёи Сиёма дар озмуни байналмилалии обҳои ошомиданӣ ки соли 2001 дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баргузор гардид, дар рӯйхати 10-гонаи обҳои беҳтарини ҷаҳон шомил карда шуд. тибқи тадқиқоти олимони соҳа, оби Сиёма ба организм таъсири мусбӣ расонида барои тавоноии тан, бахусус кори мушакҳо, рӯда, ҳазмкунии таом ва барои тозакунии организм басо фоидаовар арзёбӣ карда шудааст. ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷаҳон аз лиҳози захираҳои оби тозаи ошомиданӣ яке аз ҷойҳои аввалинро ишғол карда, оид ба ҳалли масъалаҳои марбут ба об ба нафъи аҳли башар кишвари ташаббускори эътирофшуда маҳсуб меёбад. бо қабул гардидани ташаббуси чоруми сарвари давлати Тоҷикистон, ҳоло дар миқёси сайёра 10-солаи нави байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 татбиқ шуда истодааст ки дар доираи он то имрӯз пешниҳодоти асосноку созанда ба миён гузошта шуданд ва Тоҷикистон имрӯз ба яке аз марказҳои сиёсии баррасии масъалаҳои муҳими об дар сатҳи ҷаҳонӣ табдил ёфтааст. оби истеҳсолшавандаи Сиёма муаррифигари ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ шуда, содироти минбаъдаи он метавонад манфиати хуби иқтисодӣ оварад. ҳамзамон фаъолияти корхона ба амалигардии барномаи давлатии мусоидат ба содирот ва воридот ивазкунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2016-2020 мусоидат хоҳад кард. ёдовар мешавем ки танҳо дар нимсолаи якуми соли 2019 дар шаҳри Душанбе ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ 1.3 миллиард сомониро ташкил кардааст ки назар ба ҳамин давраи соли гузашта 25% зиёд буда, таи солҳои 2016-2018 ҳаҷми он қариб 2 баробар афзудааст. шумораи корхонаҳои саноатӣ дар 6 моҳи соли ҷорӣ ба 462 адад расидааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 20 корхона зиёд мебошад. ҳудуди корхона беш аз 1 гектар заминро дар бар гирифта, масоҳати бинои сохташуда 7500 метри мураббаъро ташкил медиҳад. бинои мазкур бо санъати муосири меъморӣ бунёд ёфтааст. дар шаҳри Душанбе ба фаъолият оғоз намудани коргоҳу корхонаҳои нави истеҳсолӣ ва хизматрасонӣ нишонаи пешрафти босуботи иқтисоди миллӣ мебошад.